ассалому алайкум мухлисои канали саудотеҷам ва касабардори азиз чихелен созаи хубен саломатиётон хубай вақтотон хушай. имрӯз 24 марти 2023 барои шуморо як навори пачка кардагин бо диққат гӯш кинен. як мошини фасони Opel хечибек рӯй кардаган матаболоки фурӯшӣ ҳастаи заминои арзон ҳастаи дар ноҳияи Балҷумон замин ҳастаи дар шаҳри Кӯлоб якадаи шаҳри Душанбе 3-4 сотих замин дар кӯришдагай то чанд сома дар кӯраи дар видео гап мезанам. хонаҳои арзонак ҳастаи дар ноҳияи Вақт шаҳри Душанбе ва дигар ҷоҳо. квартираҳои арзонак ҳастаи бардурои азиз дар ноҳияи Рӯдакӣ шаҳри Хуҷанд ва шаҳри Душанбе. ҳазиқи видео ҳамия ки аз заминаи 26000 сомон, хона ҳастаи 58000 сомон ва яккомната квартира 125000 сомон. бардури ғарибон шумо метавонед ки аз замина 183000 рубл бихарен, хона ҳастаи 409000 рубл ва яккомната квартира 882000 рубл. ва дигар чизои арзон рӯй кардаган видеои имрӯзро ба қизиқ то боша тамошо кунем. боварӣ дорам ки нархи наво шумода маъқул мешава. агар он кас реклама дошта боша замин, хона, квартира, метавонед ки дар номерои WhatsApp бинависед, ман рекламаш мекунам. мисли ҳар вақте дона лайкира бичқен, касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен. ана ки мерем устуста. дӯстони азиз, пеши навора сар кардан як компания хуба ба шумо тавсия метавам. Грузоперевозки ай Москва ба Тоҷикистон бор мебаранд. ай пеши бозори Садовод, Люблино ҳами территория дар бардро бор ҷамъ мешава. бора тарафи Душанбе, Бохтар, Ёвон, Абдурахмони Ҷомӣ ва дигар шаҳру ноҳияҳои ҷумҳурии Тоҷикистон бора бурда мерасонанд. территорияи Москва доставка бепул ай хичон мераванд, бора ай Дистон мегиранд. нархш бо маслиҳати ай бардро ай рӯи кило зависид мекунад. шумо бардро фақат занг бизанед, ҳамаша шумода мефаҳмонад. компания якай Бахтиёр ва Баҳром ай. бо кафолат ва гарантияш бортона мебарад бе ягон ташвиш. дӯстони азиз, номерои телефонаш аст, занг зада маълумоти бештара бигирен. дӯстони азиз, як мегзарем ба 1 миллион имрӯза ва чиҳачкидор навора сар мекунад. шеринар ба қизиқи сигӯшки ки навор беҳад зури бадаеда бомба бомба. мошини фурӯшии Opel Astra F дар кузофи хечибек, соли баромадаш 1997, сӯзишвориш газ бензин кор мекардай. абъём мотораш 1.6 литр, коробкаш механик. соҳиби мошин мегӯяд ки 3 моҳ ҳуҷҷат дорад ва 6 моҳ танировка дошта. мошин бардурои азиз чухолакҳои нав, кондитсионерам дошта. бардурои азиз чашкиёш варид надора. хадавоиш созай, ана монитор, задни камерарам дорад. чхеле ки дар сурат мебинед. адрес бардуро шаҳри Бохтарда қарор дорад, яъне ки пештаранамаш Қурғонтепада. нархиш 38000 сомон мега. хачибекчаи зур бидайне ки дискош спиц девонагӣ 38000 сомон бардурои азиз мега арзон мекуна. пули урусӣ қатъи 268000 рубл мешидай. номерои телефонаш бардурои азиз кор мекуна. да ҳамин номеро WhatsApp ҳам дора. касе харидор бошен занг занен. дӯстони азиз, мегзарем ба 2 миллиони имрӯза. участкаи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Балҷувон, деҳаи Девдор. 22 сотих заминаи бардурои азиз, ана ҷош ҳамвор будай. дарахтои мевадиҳанда шондагӣ мега осӯяч ҳастай ҳуҷҷатҳо 100%, ҳамсояҳо зиндагӣ доранд. нархш бардурои азизам 26000 сомонӣ мега. 26000 сомон. срошни пулуш дар кораи бардурои азиз. пули урусӣ қатъи 183000 рубл мешидай. марҳамат, касе дар замини арзон дар корай аз ноҳияи Балҷувон занг зада маслиҳат кунед. номерои поёнгиш имо WhatsApp ҳам дора. дӯстони азиз, мегзарем ба 3 миллиони имрӯза. лайкҳоро фаромӯш накунед. касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунед. бардурои азиз, якадаи шаҳри Душанбе тарафи Нагорни, бозори Фаровон, Гулбута, Политехникум, Калхоз, Лючоп, Калелин, Ваданасос 2 ё 3 сотих замин дар кораиша. ҳамин ҷое гуфтагим бардурои азиз 2 ё 3 сотих замин дар кораиша. сумаш то 80-100 сомона боша мехара. сумаш бардурои азиз тайёрай. касе дошта бошен ҳами якада занг бизанед. ин ҳами қасумда мехаридай. ана 706000 рубл бардурои азиз 2 ё 3 сотих ана замин дар кораи шаҳри Душанбе. чхеле гуфтам ҳами территорияда. яда се видеора комментариёш аҳамият додам. бисёри бардурои ғарибӣ хоҳиш мекунанд ки квартираи арзон аз ноҳияи Рӯдакӣ бимон. ина бардурои азиз бо диққат гӯш кунед. квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар ноҳияи Рӯдакӣ, яъне ки пештар номаш Ленинский район, повороти птицафабрикада будай. дом 6 этажаи бардурои азиз, духонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 63 квадратни метрай. без ремонт, коробкаи холӣ гуфтагиай. ову свет, канализатсияи шаҳрӣ доштаи ҳуҷҷатҳош то моҳи апрела тайёр мешава. нархш бардурои азизам 190000 сомонӣ мега.
духонага 4 этаж бардурои азиз нуҳияи рӯдаки 190 000 сомонӣ мега. касе харидор бошем бо савдо мешава. номери телефонаш бардурои азиз кор мекунад. дар ин рақамҳо ватсап ҳам дора. касе дар квартира дар кораи нуҳияи рӯдаки занг зада маслиҳат кунед. пули урусӣ қати 1 342 000 рубл мешидай. бачаҳо чанд мегзарем ба 5 миллиони имрӯза бо диққат гӯш кунед. матаблоки фурӯши бардурои азиз сӯзишвориш дизел бидай мотораш 100%, коробкаш механика. адрес бардуро шаҳри бохтар яъне ки пештар он қурғонтепада қарор доштай. нархиш 18500 сомонӣ мега. беҳад чизи дар кораи бардурои азиз занг зада маслиҳат кунед. дӯстони азиз, касе ки шаҳри Душанбе ана хона харем бо диққат гӯш кунед. хонаи десем бардурои аз қарор дорад дар шаҳри Душанбе, деҳаи Алабайтал пеши мошинбозор точкаи зур будайнеки. 2 сотиқ заминаи дар хонаи фазони хушрӯ кардагӣ ремонташ замонавияй, тайёрай, медрои зиндагӣ мекунӣ. бардурои азиз, ов свич мега ҳастай ҳуҷҷатор 100%, ошхона, баня, ҳоҷатхонарам доштай. гирди хона маҳкам будай. нархш бардурои азизам 150 000 сомонӣ мега. беҳад нархи зур будайне ки касе харидор бошем бардурои азиз бо арзон мешава. ина се рақамош омодагии бардурои азиз поёнги номерашда имо ватсап дора. занг бизанен хонаи арзона ай шаҳри Душанбе бихарен наздики мошинбозор. ана ака бачаҳои чаҳ штабаи севги хонаи десем бардурои аз қарор дорад дар ноҳияи вахш ҷамоати 20 солагӣ деҳаи Бӯстон наздики мактаби 4. айрай калон бардурои азиз 120 метр дур будай. 8 сотиқ замин дада дар хона кардагӣ дар трезош мега нав часпондагиай. хонаро бардурои азиз нав ремонт кардагӣ бидиан свеч ҳастаи овш 100 метр дур будай. 10 тона ҳавзам дора барои мисол ов ҳуҷҷатор 100% дарахтои мевадиҳанда шинондагӣ қишлоқ калонай бардурои азиз ҷош ободай соҳибхона зиндагӣ кардесай. просто срошни пулаш дар корай мега зарурай. нархиш 58 000 сомон арзон мешава. пули урусӣ қати 409 000 рубл мешидай. е бовар ки беҳтарин нархае, айда дига арзон намеёвӣ. бардурои азиз, хеле ки дар видеои пешина гуфта будем ки замини арзон ай шаҳри Кӯлоб бон. ина бардурои азиз як замин арзон модароӣ кардаган бо диққат гӯш кунед. замине десен қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб тарафи Туто кирпичзавод. лави раи калон ай бардурои азиз, хеле ки десен 4 сотиқ замина гирдаш маҳкам кардагӣ дарвоза часпондагӣ ов свеч мега 24 соат ҳастай. документош 100% ай ба номи харидор карда метем. хулоса бардурои азиз, дар ҳамин наздикии ҳамин замин ҳамаи чӣ наздик ай, ҳамаи чӣ. нархи охириш мега 60 000 сомон ай. 60 000 сомон охири нархш буда. бардурои азиз, соҳиби замин гуфтагия ки илтимос беҳуда занг назанен. хулоса илтимос беҳуда ғамаш натенда, харидорои аниқ занг бизанен. пули урусӣ қати 424 000 рубл мешидай. бачаҳо чапхия кофе талх абза ки ба фикрам ховод бурдесая. кофе талх намуса чои кабут амза мешава шеринар. квартира десем бардурои аз қарор дорад дар вилояти Сух, шаҳраки Истиқлол. як хонага квартира дар 5 этаж қарор дорад 38 квадратни метрай. соҳибхона гуфтагия ки хона ана таъмирш ана 100% мега. дом 5 этажа дар 5 этаж қарор дорад, ба чиза чораш фурӯхта мешавад. ҷои беҳтарин дай мега. бозор, мактаб, садиқ наздик будай. харидорои конкретни занг бизана бо савдо мешава мега. нархиш 125 000 сомон арзон мекуна. пули урусӣ қати 882 000 рубл мешидай. бовар ки беҳтарин нархае. пул мешид ҳозира хаду мехаридимаш.
ана ки бардурои азиз подписчикои муҳтарам гуфтабдем ки шаҳрчанбе квартираи арзон монад. бардурои аз квартира дастин қарор дорад дар шаҳрчанбе гравзавод як хонага квартира дар 3 этаж қарор дора 33 квадратни метрай дом новостройка гуфтагия. бардурои азиз квартира ремонт кардагиай. соҳиби квартира маълумот дагия ки як хонага 3 этаж ана гравзавод 33 квадрат мега ремонт дошта. бардурои азиз домои новостройка нархиш 230 000 сомон мега арзон мешава. пули урсиқати 1 миллион 625 000 рубл мешидай. харидорои аниқ занг бизанен. дӯстони азизам, ин ба навори хонаҳои фурӯши имрӯза аст ки ҷое ки заминҳои арзон заминҳо беҳад арзон будане ки аз ки ҷое ки заминҳои арзон хонаҳои арзон квартираҳои арзон рӯй кардан ҳаракат кардам барои шуморо нархи навоша гуфтам. фикр мекунем ки хеле нархҳои зур буд. хак шери нар мақбул шид нашид барои дастгирӣ кардани канали бачааш ки дор ҳамият дона лайки бепила дареғ надорем. бардурои азиз ва касе дар канали мо меҳмонен подписатсия кунен зангулачара дар бологӣ монем. бардурои азиз ма вақти видеои нава дар канал мондам сразу шумода сообщение яъне ки уведомление мерава метавонен ки видеои мара якимин шида тамошо кунен ва ами канал мисол замин хона квартираҳои арзон мехарен вақте ки подписатсия карден. агар подписатсия накунен бардурои азиз мумкин ки ам видеоҳои мара 2-3 моҳ пас тамошо кунем. барои аму ана бардурои азиз и фоидаи шумо мешавада. подписатсия кунен ами канал ягон чизи арзон мехарен. ози мумкин хито набудонен ки ютуб ана ай сабаби ки ам хеле нооромиҳо пулам надоде сай хито мумкин будонен на ай лайк фоидаи на ай подписатсия. бардурои азиз подписатсия и фоидаи шумо мешава. барои он бардурои азиз ягон гап пас билан гуфта бошам бахш мепурсам ва касе то охири видеоро қадима чақчақ карда тамошо карден дар комментари рақами 5 звездаш қатӣ менависен. 5 қати звездашне ки комментариҳои беҳтарин тона дар ҳами видео интизором. бардурои азиз я 3-4 комментарияи хуб барои ҳами канали бачаи ачкидор бинависен ва дар комментари рақами 5 звезда аёто наброра шерои нар майли хаяка